таърих башорат медиҳад, ки дар ҳама давру замон шахсоне буданд, ки бо фаъолияти хеш, бо ҷонисориҳои хеш ва шуури ояндабини хеш тавонистанд дар ҷомеа мондагор бимонанд. ва маҳз таваҷҷӯҳи ҳамин гуна шахсон сабаб гардид то санъат, фарҳанг ва таърих рушд бикунад ва барои ояндагон ба нишон гузошта шавад. Бияндаи азиз салом, барномаи навбатӣ дар меҳмонии Сафина аст ва меҳмони барномаи имрӯзаи мо ҳастанд донандагон ва мутасаддиёни санъат. хуб, шуморо ба барнома хайрамақдам мегӯям. бо шумо мехоҳем як суҳбате дошта бошем доир ба нақши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар эҳё ва рушди санъати Шашмақом. пеш аз ҳама мо хушбахтем, ки ҳамин хел сарвари давлат дорем, ки чунин иқдоми беназирро ба амал оварданд. вақте ки ман дар Кореяи Ҷанубӣ дар конференсия нахустин бор дар бораи ҳамин иқдоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гап заданд, онҳо аҷоб бархоста кафкӯбӣ карданд ва гуфтанд, ки кошки дар ҳамаи давлатҳои дунё чунин сарвари ба маънавиёт наздик мебуд, ки ин пеш аз ҳама иди мусиқӣ аст, иди маънавиёт аст. ман гумон мекунам, ки ҳар як тоҷик бояд фикр кунад, хеле чуқур фикр кунад, ки ин иқдом баҳри чӣ буд. ва гаштаи баргашта бо дар он андеша қавитар мешавем, ки ин иқдом баҳри маънавиёти баланди тоҷикон буд. ин васфи он корҳое, ки халқи мо дар тӯли асрҳо кардааст. ва имрӯз ба воситаи методикаи махсуси Шашмақом устод ва шогирд аз даҳон ба даҳон, аз насл ба насл ҳамин ганҷинаро то имрӯз расондааст. дар сиёсати давлатҳои ҷаҳон чунин иқдом беназир аст. чунки на дар таърих маълум аст, ки ягон сарвари давлат чунин идро пешниҳод кардааст, на имрӯз дар ҷаҳони муосир. ин як иқдоми беназир аст. бале. хуб, баъд аз оне ки ман ҳамин таваҷҷӯҳ болои Шашмақом зоид гардид, чӣ корҳои назарра шуданд, яъне чӣ бахшҳои тоза ба амал омаданд дар омӯзиш, дар фаъолият, дар дигар бахшҳо? корҳои хеле зиёд шуд, чунки рӯзи 12 май як ба пешвози иди Шашмақом ҳар як кас як чизи навро интизор аст ва барои мутахассисон ин як санаи ҳисоботӣ маҳсуб меёбад ва ҳар кас кӯшиш мекунад, ки бахшида ба ҳамин сана як чизро пешниҳод кунад, як маҳсули эҷоди худро, маҳсули фаъолияти илмӣ ё ки эҷодии мусиқӣ. бинобар ин корҳои хеле зиёд шуд. пеш аз ҳама гуфтанӣ ҳастам, ки маҳз аз ҳамин сана сар карда дар Тоҷикистон гузарондани симпозиумҳои Шашмақом, Фалак сар шуд. ин иқдом маънои онро дорад, ки давлат рушди Шашмақомро бар дӯши худ гирифтааст. бинобар ин якчанд барномаҳои давлатӣ қабул карда шуд, махсус бахшида ба Шашмақом, ба рушди мактаби он устод шогирд, ба рушди ҳунари он ва бисёр чеҳраҳое, ки мисол дар рушди Шашмақом дар Тоҷикистони мо саҳмгузорӣ карданд, қадрдонӣ шуданд. ва ман як паҳлӯи корро гуфтанӣ ҳастам, ки мисол дар консерваторияи миллии Тоҷикистон имрӯз як факултети махсусе таъсис дода шудааст, факултети мусиқии суннатии тоҷик, ки танҳо ба мусиқии суннатии тоҷик машғул аст. ва ин зарурат барои чист? барои он, ки мо аз он халқҳои сарбаланд ҳастем, ки дар таърихи худ методикаи махсуси тадриси мусиқиро дорем. мо аз он сарбаланд ҳастем, ки аз насл ба насл бо қалби пок ҳар як насл дар пеши худ вазифа дошт, ки ба насли оянда ҳамин ҳунари волоро дода аз ин дунё гузарад. ҳамин то ба ягон душвориҳои таърихӣ, ба ягон ҷангу ҷӯш, ба ҳеҷ чиз нигоҳ накарда, Шашмақом то асри 20 ба забони тоҷикии адабӣ расид ва ҳам забонро нигоҳ дошт, чунки он бо
ҳамеша ҳамқадами назми классикии тоҷик буд ва ҳам мусиқии волоро. зери ин албатта илми бузург ҷо дорад, вагарна он рушд ёфта наметавонист. яке аз бахшҳое ки масалан мо тавонем шашмақомро байни мардум маърифӣ карда бошем, ин тарғиби шашмақом тариқи садо ва симо аст. хуб устод, шумо солҳои зиёд дар бахши мусиқии радиои тоҷик фаъолият мекардед. хуб бигӯед ки баъд аз дар ҳамин 20 солаи охир таваҷҷӯҳ, инъикос ва аламун интизории шунавандагон ба жанри шашмақом чӣ гуна буд? То чӣ андоза ба шумо тамос мегирифтанд? То чӣ андоза талаб менамуданд? барои мо бахти баланд аст ки шашмақом аст. ин як шоҳасари мусиқӣ аз даҳон ба даҳон, аз дил ба дил ки то ба мо расидааст. вақте ки устодони санъат Фазлиддин Шаҳобов, Шоҳназар Соҳибов, Бобоқул Файзуллоев инро ба адвор гирифтан бо пешниҳоди Бобоҷон Ғафуров. ин худаш аллакай як факти таърихӣ аст ки ҳеҷ аёдҳо намерад ва барои зинда ва мондагор шудани ин шоҳасар худаш як ганҷ бебаҳо аст. бо ташаббуси як пешниҳод ҳамин хел ҳам рӯзи шашмақом тавлид шуд, ҳам давлатӣ мақом гирифт. дигар ин ки дар бисёр ноҳияҳо дастаи мақомхонон ё ансамбли мақомҳо ташкил шуд. ин вақте ки онҳо ба саф меомаданд ё рӯзае ки ҳамно мешуд ки онҳо пеш мо барои худро муаррифӣ кардан меомаданд, ин аллакай аз ин чиз гувоҳӣ медод. дар як муддати кӯтоҳ ман бисёр хурсандам аз мусиқишинос бисёр барҷаста бону ки ин кас тавонистанд осори Фазлиддин Шаҳобовро дар 2 китоб чоп кунанд. ин худаш як ганҷ бебаҳо аст. барое ки ман пеш аз ин кас рафта он осори марди бисёр дона ва бисёр мусиқишиноси забардастро варақ зада будам, вале ман наметавонистам ки ба китоб кунам. ин кас китоб кардан аллакай бо вуҷуди ин ҳам мардум аз ҳам дастхат, ҳам аз гуфтаҳои он. он кас бо пеш аз ҳама хусусияти аз ҳама баландашон ҳамин буд ки фақат барои радио телевизион ҳамон маводҳоро омода карда буданд ки ин аллакай барои имрӯзиён, махсусан телевизиону радио, ин як дарс аст, як пешниҳод аст, як раҳнамо аст ки инро бояд омӯхт, дид ва дар тамоми ҳамин гӯё ки барномаҳо истифода бурд. дигар ин ки шашмақом махсусан дар ҳамин, ман чӣ гӯям, асоси шашмақом дар ҳамин ансамбли давлатии шашмақоми кумитаи телевизион ва радио аст. дар инҷа ҷавонони бисёр соҳибистеъдод, соҳибмақом пайдо шуданд. бо вуҷуди ин ки онҳо ҳам дарс медиҳанд, ҳам овозхонӣ мекунанд, ҳам навозандагӣ мекунанд. махсусан имрӯз ҳамин мутрибое ки дар ансамбли шашмақом фаъолият мекунанд бисёр забардастанд. бисёр оҳангои шашмақомро бекаму кост ва бисёр устодона иҷро мекунанд ки дар инҷа нақши Фурқат Саидов бисёр баланд аст ки ин нодида намешавад. баъд баъзе чизое ки дар ҳақиқат пешниҳодо буд, махсусан шашмақом мо гоҳо сарфи назар мекунем аз кадом ҷиҳат. дар баъзи иду айёмҳо баъзе чизошо мегирем, вале махсусан агар баҳор бошад мо тавонем ки боз ҳамин соқиномаҳои худи шашмақом мегирем, пурра дар ба воситаи телевизион ё ба воситаи радио хай меравад, лекин муаррифӣ кунем, шиносем, соқиномахонӣ шавад ё уфархонӣ шавад. дигар ин ки рӯзое ки баъд рӯз дорад шашмақомро гӯш кардан, аз худ кардан. ин чиза бо дони шашмақомдони мо бисёр хуб медонанд. баъд ман бисёр гоҳо ба андеша меравам ки сабаб чӣ ки ин қадар ба шашмақом дилбастагӣ аст. нағма агар кӯҳнаю гар тоза шуд, назди хират ҷумла як овоза шуд, ҳамин аст. барое ки ҳар чизе ки мо аз гузашта ба гузашта нигоҳ кардану ба оянда нигоҳ кардан фақат аз ин бо ташаббуси ҳамин пешвои миллат буд ки мо ин чиза бо хубтар, бештар, амиқтар дарк кардем. маълум аст ки жанри шашмақом бисёр жанри мушкил аст. на ҳама шашмақомсаро буда метавонад, на ҳама онро дарк карда метавонад. чӣ бояд кард то ҳамин ҷомеаи имрӯзаи мо талош кунад барои шунидани шашмақом? имрӯз мо медонем ки ҳастанд насли наврас, насли ҷавони мо ки он қадар омехтагӣ ба шашмақом надоранд. ин аз он ҷиҳате ҳаст ки онҳо
درست فهمیده نمیتوانند معنای شش مقام را. شاید اینجا آمیختگی دیگر ژانرها هم هست، لیکن ما صاحبان من همین صدا و سیما، صاحبان صنعت که شما میتوانید اینجا معرفی کنید، چیکار باید کنیم تا مشتری یا که شنونده شش مقام بیشتر باشه؟ اون نفری که بسیارتر بیشتر کتاب هست، با کتاب مشغول است، کتاب پیوسته میخواند، من فکر میکنم برای اون یگان مشکلی پیدا نمی شود، زیرا که شش مقام سراپا هم از پند و نصیحت است، هم از پر از مهر و محبت است. اونجا شعر و ترانه ها، اشعار گذشتگان ما، شاعران کلاسیکی ما جای داده شده است و فکر میکنم بهترین غزل ها و ترانه ها جای داده شده است در شش مقام. انا همون سرود هایی که امروز ماندگار است با نام بیباغچه، اشاق سمرقند، اشاق صادرخان، نصراللهی، نوروزی صبا، از مقام بزرگ، راست نوا، عراق، دوگاه، سیگاه که در حقیقت در تمام چهاربینه ها مردم ما از این دائما پرسان می شوند و این است نسبت ان همین گنجینه نادر یک سهم گذاشتن، یک دوست داشتن. معلوم است که سالهای آخر توجه بیشتر است به رشد شش مقام و تو یک اندازه یاد داریم که یک آزمون عمومی جمهوری شش مقام خوانان هم 2 سال پس صورت میگیرد از جانب وزارت فرهنگ و شما تو یک اندازه نمایندگی اونجا داشتید. همین آزمون ها به جامعه چی داده توانستند و ما از همین آزمون توانستیم چهره های روشن را برای جامعه پیشنهاد کنیم؟ بله، چرا نه؟ چون این فستیوال آزمون جمهوری با نام گنج هنر بود. بله. و مدتی چند روزی که دوام کرد، من فکر میکنم باز هم همون چهره های نوی که دریافت کرده توانستیم از همین فستیوال آزمون بود، زیرا از تمام قلمروی جمهوری یک چند شاگردان، یک چند نورسان جوان در این فستیوال سیمپوزیوم آزمون اشتراک کردند، جایهای نمایان را اشغال کردند و بیواسطه از کنسرواتوری ملی یک چند نفر دانشجویان ما بار اول در صحنه های کلان هنرنمایی کردند و فکر میکنم در آینده نیست اگر باز هم همین فستیوال آزمون ها، فستیوال سیمپوزیوم های هم داخلی و هم بیرون بین المللی گذرانده شود، این بر منفعت کار است، برای رشد و نموی منبعه موسیقی سنتی تاجیک یک تکانی باز خوب میدهد. خب شما در همین آزمون گمان میکنم که در ولایت ها قرار داشتید و همون وضع مکتب های موسیقی ولایت ها، مثلا وضع علما انسامبل های شش مقام، گروه های شش مقامی که اونجا تشکیل کرده شدند در کدام سطح است؟ خب وضع مثلا انا همون شاگردانی که مثلا ما تا اینجا واقع هستیم در شهر کانی بادام، انسامبل مخصوصی مقام خوانان نورس هست که به واسطه اونجا شهرت جان کریمزاده به شاگردان درس می آموزانند و یک چند شاگردان اون کس علاقه امروز ها در کنسرواتوری ملی تاجیکستان، در مکتب صنعتی میرت الله عطایوف هم از سرایندگی و هم از نوازندگی درس خوانده ایستادند که بسیار چهره های خوب، آوازهای نادر، نوازنده های ناتکرار. امید داریم که در آینده باز هم مثل همین استادانی که حاضر 2 استاد بزرگ نقل کردند که توسط محض همین استادان شش مقام تا امروز رسید آمده، آینده باز هم ادامه دهنده می شوند، پیروی می کنند به کار و فعالیت این استادان و باز هم موسیقی نیاگان ما شش مقام را بیرون از تاجیکستان خوب معرفی می کنند. برابر این دانشی گفتن اینجا بسیار نقص خاطر کردن که دانش بلند را طلب میکند، باید هم عروض را دانستن در کار، هم شعر خوب درک کردن در کار، بعد فهمیده خوندن در کار. این شعر شش مقام همین خصوصیت دارد که اگر شما تا همین از ته دل جان هم با مانند خورشید اگر هم آواز پست و هم میان خط و هم بلند گیرای و استادانه نباشد، اگر به دلها جا نمی شود. این خیلی برنامه ساخته که همین چنین آواز داشتن، این علاقه مردم خیلی خوش قبول کردن و بسیار پسندیدن که در حقیقت شش مقام یک گنج بی‌بها است، عقل است، ذکاوت است. ولی باز صادرخان حافظ که چند در هوای شش مقام هم که اشاق صادرخان و اون چیزایی که آفریدن یک سلسله چیز، این هم یک گنج بی‌بها است، در حاشیه شش مقام است این هم است. این امروز اگر باز اگر عالمان یا موسیقیدانان ما با مانند مثلا در همین انسامبل شش مقام اینا فعالیت میکنن، اگر در هوای همین چند چیز آفریدن، اینم گویا که یک دستاورد بی‌نظیر
همین استقلال است. این چیز هم آفریدن، این هم الکی بینید که همین شش مقام وادار میکنند که هر کسی که استعداد داره، هر کسی که وارد میشد پره شش مقام از خود میکند، یک چیز تازه و یک چیز بسیار موندگار آفریده میتواند. شش مقام عقل است، ذکاوت است، یک حس ملی است. برای همین بیهوده عالمان معلومه گفتن، عالمان بیرونه به این چیز بسیار توجه نمیکنند، بسیار دوست نمیدونن. این خورشید اینجا شاهد بسیار حالت عجیبی همین زندگی که شش مقام چخیل قبول کردن، چخیل دوست داشتن، چخیل همچون گنج بی بهای ملت تاجیک به دیگر ملت ها معرفی کردن. اینجا ما میدانیم. متاسفانه اداره هایی که مسئولند برای شش مقام، رشد شش مقام، انسامبل و مکتب و هنوز به درجه مثل اقدام سرور دولت نرسیدن، جواب ندادن. برای اون که امروز اگر ما منطقاً فکر کنیم، واقعاً گوییم همین چیز نسبت به مکتب های موسیقی چی در پایتخت و چی در تمام جریان در تمام قلمرو جمهوری همین آزمون اعلان کرده جنوب اولی بیشتر کادر پیدا میکنند. مثلا تاجیکستان وطن عزیزم، ببینید چقدر بچه های جوان اومد به کنسرواتوری. بعضی مقام دونان میگویند که شش مقام رو تنها در همون موقع، در همون جو، در همون محل سراییدن لازم است که موسیقی اون، زبان موسیقی اون با زبان موسیقی شش مقام نزدیک باشد. این تماما اندیشه پوچ، چون که کلاسیکا رو باید توسط مکتب و توسط رشد دادن ذهنیت به دست آورد، فهمیش کلاسیکا رو، محصول کلاسیکا رو. چرا ما نسبت به شش مقام این خیلی رفتار نمی کنیم؟ شش مقام محل ندارن، برای که وقتی که با محمد نیازوف معلمی میکردن در انسامبل شش مقام، در اونجا نقره رحمت و نگین رؤوف اونو اوفر و دوسی ساقنامه خواندگان، یک گپی همون استاد هیچ یادم نمیرن، میگن که اینها بسیار با لحن تاجیکی صاف و دلرس میخونن. این برای که شش مقام هر کس هر خیل قبول میکنه، ولی به دل رساندن این هنری سرایندگی طلب میکنن. در حقیقت این چیزا نمیدونم. بعد دیگر اینه که ما در حقیقت حالی هم شش مقام رو به طرز باید و شاید از طرف تلویزیون به مردم رسانده نمیتوانیم. روزی پیش بود که روز جمعه مخصوصا انتظار میشدن که این در حقیقت من روز من انسامبل شش مقام برآمد میکنه، یا فلان روز انسامبل فلک برآمد میکنه. این چیز باید یک روزی باشد که در حقیقت ما فقط شرط نیست در عرفه شش مقام باید و هر در یک ماه اقل یک بار در حقیقت این برآمد میکنن، ولی همه مردم انتظار شدن که روزش این کدام روز و نمایش میتین. در رادیو هست مثال روز در حقیقت فروغ شش مقام هر روزی مثال جمعه یا روز پنجشنبه صدا میتید که این چیز به مردم الکی، اینم تربیه است، اینم به گوش و هوش مردم رساندن همه شاه اثر است. برای که هر چیزی که شما دور شدن گیرید به شما الکی از بین پر دور میشید، ولی که هر روز اگر در گوش شما صدا تید، این معلمه گفتن که از خورده حتی این چیز میتونه آدم تربیت کند، بی سبب نیست این چیز. بسیار مقام دانان، سرایندگان و نوازندگانی که در قعر عصرها فعالیت میکردند، پیش از شش مقام 12 مقام رو، پیش از 12 مقام 7 پرده رو همیشه کوشش میکردند که نام آنها نامعلوم ماند. بنابراین امروز ما نمیتونیم گوییم که مثلا کدام شعبه شش مقام رو کی ایجاد کرده است، لیکن اونها میگفتن که همین همه ایجادیات خود رو برای رشد دادن ذهنیت اهالی روانه میکردند. خلق تاجیک برای همین بعضا مقام رو علمی پوشیده میگفتند. فلک هم زیر خودش علمی پوشیده دارد، لیکن انا همین چیز اتیکای پداگوژی استاد شاگرد در دوره معاصر از طرف بعضی مقام دانان و مقام خوانان
риоя карда нашудааст. бештар онҳо ба худмуаррифӣ машғуланд, на ба илму ҳунари Шашмахум. масалан дар ҳамин дастнависи Фазлиддин Шаҳобов бо сабаби он ки Фазлиддин Шаҳобов дар ҳамон мактаб мехонданд, дар техникуми мусиқии шарқ дар Бухоро мехонданд, сониян дар институти мусиқии шарқ дар Самарқанд таҳсил карданд, менависанд ки Бобоҷалол ҳамин шӯъбаҳои қисмҳои Шашмахумро суфта карда, мукаммал карда ворид карданд ба Шашмахум, ё ки ҳоҷи Абдулазиз ҳамин қисмҳои Шашмахумро аз сари нав сохтанд, то давраи он каса ҳамин шӯъбаҳо дурударози дилгиркунанда буд, баро ки аз рӯи қонуну қоидаи ҳамин Шашмахум сохта мешуд. Он кас гирифта, устод гирифта кӯтоҳтар карданду хеле дилнишин карда ба Шашмахум ворид карданд. Аз кадом сабаб мегӯянд? Дар бораи дигар устод. ҳозир мо ҳамаи асарҳои эълон мекунем мусиқии классикӣ, лекин намегӯем ки ҳамин моли ҳамон шахс аст. лекин мо бояд ина эълон кунем ки ҳамин моли ҳамон шахс аст. мо насли оянда бояд дар бораи онҳо гап занем. Дар як анҷумани ки дар Академияи илмҳои Тоҷикистон баргузор шудааст, дар ин бора адабиётшуноси маъруф Афзалзод менависанд ва он кас дар толор нишаста буданд. яке аз фарзандони машҳури тоҷик Бобоҷон Ғафуров 5 ҷилди Шашмахума ба даст гирифта намихел гуфтанд ки хайрият мо ҳамина барои нота даровардем, хайрият шакли хаттии Шашмахума мо дорем. ҳамаи аҳолии ҳамаи халқи миллати халқи тоҷик бояд донад ки ин санъат, ин ганҷина парастишро талаб мекунад. анакун бинед ки давраҳо гузаштанд, шӯравӣ қатъ шуд, давраи истиқлолият омад. ҳамчун ҷавоб ба ҳамон даъвати Бобоҷон Ғафуров президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ана Шашмахума пеш аз ҳама ҳамчун шоҳкории башарият эълон карданд ва дар сатҳи ЮНЕСКО онро қабул карданд. дуюм бар васфи ин ганҷина иди Шашмахумро эълон карданд. ана бинед ки ҳар замон як фарзанди содиқи худро дорад ва дар ҳамин кӯшишу ғайрат саъи ҳамин фарзандони содиқи миллат маънавиёти халқи тоҷик рушд ёфта истодааст. лекин мо бояд кӯшиш кунем ки ҷавоб ба даъвати ҷаноби олӣ карда ҷомеаи худамонро ба ҳамон маънавиёт расонем ки дар он ҷомеа Шашмахум таваллуд ёфтааст. ана ҳамин ҷомеа имрӯз мо бисёр мегӯем ки дар охири асри 18 дар Бухоро Шашмахум ба шакли имрӯзаи худ ташаккул ёфтааст. лекин Бухорои Самарқанди имрӯза ба Бухорои Самарқанди он вақта баробар нестанд. имрӯз метавонад Душанбе бошад ҳамин хел дорои маънавиёти баланд ки Шашмахумро парчамбардори санъати Шашмахум гардад. чаро не? бо чунин даъват, бо чунин дилсӯзӣ даъват кардани мисол президенти кишвар, чаро тоҷикони имрӯза ба ҳамин ҷавоб надиҳанд? мо бояд содиқ бошем. мо имрӯз то як андоза баҳри рушди Шашмахум замина дорем. донишмандон ҳастанд, ансамблҳо ҳастанд ки ҳар рӯз чеҳраҳои тозаро пешниҳод мекунанд ба мардум ва як сарвари оқилу доно дорем ки ҳамеша моро дастгирӣ мекунанд. аз ҳисоби ҳукумат фондҳои махсус ҷудо шудааст ки китобҳо дар ин самт ба таб мерасанд. хуб чӣ кор бояд кард барои рушди минбаъдаи ҳамин санъат? чӣ кор бояд кард то ин санъатро дӯст доранд, гиромӣ доранд ва эътироф кунанд? барои рушду нумӯи ин мусиқии безаволи мо Шашмахум ман фикр мекунам дар оянда хеле ки ҳамин устодони мо якчанд силсила асарҳое ки офаридаанд имрӯз мондагор аст. мисли анамхел силсила асарҳо, мисли анамхел сурудҳо ба монанди боз ҳам агар такрор шавад, ушоқи Самарқанд, ушоқи Содирхон ё ин ки аз эҷодиёти Маъруфхоҷа Баҳодуров,
мирзо қурбон солиев, шодравон бой муҳаммад ниёзов ва дигар устодоне ки имрӯзҳо ҳамчун сарояндаи шашмақом кору фаъолият доранд, агар боз ҳам барои пешравии шашмақом агар хоҳем заҳмат кашидан, ман фикр мекунам бо ана ҳамун силсилаву коркардҳову эҷодиётҳои нав бо шеъру матнҳои шоирони имрӯзаи тоҷик барои шунаванда пеш аз ҳама барои мардуми сарбаланди тоҷикистон анамун оҳангҳоро бисёр устод дуруст қайд карданд ки на ҳар як сароянда ҳамчун сарояндаи мусиқии суннатии шашмақомро дар назар дорам, бо ана ҳамун маҳорати баланди сарояндагӣ сурудро дар худ ҳазм карда ба шунаванда расонида метавонад. ин албатта заҳмат талаб мекунад, ин бояд истеъдоди нотакрор пеш аз ҳама бояд бошад ки дар ҳақиқат аз уҳдаи анамхел иҷрои асарҳои калонҳаҷм баромада тавонад ва дар ҳақиқат шунавандаро мафтун карда қоил карда тавонад ки шашмақом анамхел чиз аст. фикр мекунам бо гузашти замон албатта дар ҳамкорӣ бо шоирони муосири тоҷик имрӯз мо албатта кору фаъолият дорем бо устодон Низом Қосим, Аскар Ҳаким, устод Камол Насрулло, Ниҳонӣ, устод Озарахш, Меҳри Нисо, Али Бобоҷон, Юсуфҷон Аҳмадзода якчанд силсила чизҳоро интихоб кардем, рӯи кор ҳам оварда истодем ки ман фикр мекунам тариқи телевизион ва радио барои шунавандаҳо пешниҳод карда мешавад. як сухани сарвари давлат моро бедор кард, моро мутаваҷҷеҳ кард ки ба ҳамин чиз бештар диққатем, ин чиза дарёбем, ин чиза дарк кунем. ин қитара китобҳое ки чоп шуд, масалан ансамблҳое ки пайдо шуд, ҳунармандаи ҷавоне ки дар ҳақиқат рӯи кор омадан, рӯи саҳна омадан ва санъати шашмақомро дарк кардан, ин аллакай худаш пешравӣ аст. вале бо вуҷуди ин як чиз дар ними роҳ монд, бояд дар назди шашмақом як ансамбли ҷавонон ва бисёр наврасон мактаб ташкил карда шуд ки ин чиз монд, барое ки ҳамун дар ҳақиқат нашуд ки ҳамин ҷавонони соҳибистеъдод дар онҷа гирд биёранд ё муаллиме ки махсусан ба ин чиз машғул шавад. лекин бо вуҷуди ин вақте ки ман мебинам ки чунин китобҳо бевафоя мешуда бо мардуми дилсӯзу шашмақомфаҳму шашмақомро дӯст медоштаги бештар аст ин худаш як аст. ин шашмақом худаш ақл аст, ишқ аст, муҳаббат аст, садоқат аст. мо ин чиза хоҳем нахоҳем дар ҳар як вай мекунад, вале як таваҷҷӯҳ, як нигоҳ моро боз пешрав мекунад. саломат бошед. гумон мекунам ки вақте ки роҳбари давлат баҳри рушди як санъат кӯшиш мекунанд, таваҷҷӯҳ доранд, муҳаббат доранд, ин санъат рушд мекунад, яъне дар як ҷо намемонад. вақте ки донишмандони мо болои муаррифии коргузории як донишманди дигар кор мегузоранд, номи ӯ аз ёд намеравад. вақте ки як ҳунарманд баҳри муаррифии як суруд, як асбоби мусиқӣ ба даст мегирад, он суруд ё ки он ғазал дур аз нигоҳи шунаванда намемонад ва ҳамаи ҳамин заминаҳо бар он меоранд то мо боз ҳам бештар шашмақомро дӯст дорем ва умед мекунем ки бо ҳамин донишмандоне ки имрӯз дорем, бо дӯстдорони санъате ки имрӯз дорем, мо метавонем санъатро бо муҳаббат, албатта бо таваҷҷӯҳи хосаи роҳбари давлат ки яке аз дӯстдорони санъати миллии тоҷик ҳастанд, боз барои баъдиён, барои насли оянда ба нишон бимонем, яъне ки аз гузаштагон ба мерос гузорем. хуб, барои оне ки бо мо як суҳбати шуниданӣ доштед, аз шумо миннатдор ҳастем ва умед мекунем ки ҳамин муҳаббатномае ки имрӯз мо нисбат ба санъати шашмақом гуфтем ба гӯши аҳли ҷомеа мерасад ва ин санъат дур аз нигоҳи мардум нахоҳад монд. бинандагони азиз, хотиррасон мекунем ки дар суҳбати мо буданд донишмандон ва мутасаддиёни бахши санъат ва мо суҳбате доштем пиромони нақши пешвои миллат, президенти муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рушд ва муаррифии санъати шашмақом. хуб, то суҳбатҳои баъдӣ шод бимонед.